маркази ягонаи коммутатсионӣ аллакай аз соли 2017 фаъол аст. фаъол шуд. Аз оғози 2017 фаъол шуд. ва давоми 3-4 соли охир бозор ба чӣ дастовардҳо расид? Кам шудани даромади бозор нишондиҳандаи он аст ки марказ ба манфиати бозор нест. Агар лозим мебуд, бубинед, 3 маротиба соли 2006, соли 2008 ва соли 2012 хато накунам, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон комиссияи махсус ташкил кард ва ҳар се маротиб комиссия ин лоиҳаро, лоиҳаи маркази ягонаи коммутатсиониро зидди қонун дарёфт. агар сиёсати андозбандӣ ё худи андозбандӣ агар ҷолиб бошад барои соҳибкорони ҳамватанӣ ва ҳамхориҷӣ, дар он сурат ҳавасмандии он ширкатҳо зиёд мешавад. салом дӯстон, академияи Три медведя силсила барномаҳои таърихи иқтисоди ҷаҳониро тақдими шумо мегардонад. Подкасти имрӯзаи мо бо дастгирии бунёди Фридрих Науман ва Институти ҷамъияти кушода бунёди мадад дар Тоҷикистон омода шудааст. Бо шумо ман Беҳрӯз Насриддинов ва дӯсти мо Азиз Тимуров. Салом. мавзӯи имрӯзаи мо мавзӯи бениҳоят муҳим аст: иқтисод ва сиёсати интернет дар Тоҷикистон. таърихи рушди интернет ва телекоммуникатсия ҳамчун як бозори Тоҷикистон намунаи хуби рушд ва таназзули соҳа мебошад, ки дар натиҷаи мудохила ва бархурди ҷонибҳои манфиатхоҳ ба вуҷуд омадааст. дар ин подкаст мо бо коршиноси сиёсатгузори интернет Асомиддин Атоев суҳбат хоҳем кард ва мехоҳем бифаҳмем, ки чаро мо дар соҳаи телекоммуникатсия пешсаф нестем ва оё имкони барқарор кардани мавқеи гумшударо дорем ё на. Салому алейкум. Алейкум салом. Хуш омадед ба подкасти мо. Саломат бошед. барои фаҳмидани рушди бозори телекоммуникатсия лозим аст ки динамикаи рушди ширкатҳо ва провайдерҳои интернетро мо хуб бидонем. ва дар ин росто даромади ширкатҳо дар 10 соли охир чӣ гуна аст умуман? Ташаккур барои бардоштани бисёр мавзӯи муҳим, хусусан дар воқеияти имрӯзаи Тоҷикистон ва ҷаҳон. бале, даромади ширкатҳои телекоммуникатсионӣ ё ки умуман бозори технологияи иттилоотии коммуникатсионӣ дар 10 соли охир чандон хуб аст. агар мушаххасан аз соли 2013 инҷониб гирем, бозоре ки $550 миллион даромад дошт, соли 2019 ба $200 миллион расид. яъне ҳамасола аз 13 то ба 19 бозор $50 миллион ба ҳисоб меёна аз даст додааст. ин худ нишондиҳандаи он аст ки рақобатпазирии бозор зиёд заиф гардидааст. хушбахтона шумораи операторонҳо чандон кам нашуданд, лек рақобатпазирии бозори ватанӣ телекоммуникатсионӣ ё интернет чӣ дар дохили кишвар ва чӣ берун аз он басу заиф шудааст дар ин 10 сол. ва сабаби асосияш дар чӣ аст? сабабҳо гуногунанд. сабаби асосӣ дар он аст ки дар бозор монополияи як ширкат, монополияи ширкати давлатӣ сол ба сол мустаҳкам гардида истодааст, ки ин ҳаргиз ба манфиати Тоҷикистон нест ва ҳатто консепсияи амнияти иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон монополияи бозори телекоммуникатсионӣ, бозори технологияи иттилоотии коммуникатсиониро яке аз таҳдидҳо ба амнияти иттилоотии кишвар мешуморад, медонад. ва гузашта аз ин, мо ки дар иқтисоди бозорӣ қарор дорад ва санадҳои гуногуне ҳастанд тасдиқкунандаи ин раванд, дар чунин шароит мустаҳкам кардани монополияи як ширкат, кадом ширкате ки набошад, ҳаргиз ба манфиати давлату ҷамъияту шахсият нест. дахолати танзим ба соҳаи телекоммуникатсия чӣ гуна таъсир мерасонад ё ин ки ҳолом таъсир мерасонад? дар маҷмӯъ оё ин мусбат аст ё ин ки манфӣ? дар маҷмӯъ кӯтоҳ гӯем, агар манфӣ аст ва ҳангоме ки дахолати танзим мегӯем, бояд қайд намуд ки на танҳо танзимгари бозори телекоммуникатсия, балки танзимгарони дигар соҳаҳо низ таъсиргузоранд ба бозори телекоммуникатсия. ҳамчунин ки телекоммуникатсия ба тамоми соҳаҳои дигар таъсир мегузорад, танзими дигар бозорҳо низ бар зарари дигар муносибатҳо низ метавонад ё ба манфиат ё бар зарари бозори телекоммуникатсионӣ бошад. ва ду танзимро мехоҳам инҷо қайд намуд. пеш аз ҳама танзими соҳаи телекоммуникатсия аз ҷониби танзимгари соҳа ва танзими муносибатҳои андозситонӣ ки таъсири бевосита дорад ва мутаассифона дар ин ҳолат таъсири манфӣ дорад дар бозори телекоммуникатсионӣ
якчанд далелҳо овардан мумкин аст ки аз соли 2011 ин ҷониб он иқдомҳое ки пеш гирифта шудаанд аз ҷониби кумитаи андоз назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бар манфиати бозори телекоммуникатсионӣ ва ба манфиати иқтисоди Тоҷикистон нест. Он андозҳое ки ба роҳ ворид гардидаанд аз андози аксиз ки соли 2011 ворид гардид ва соли 2015 аз 3 ба 5% бардошта шуд. нархи худи рақамгузорӣ, рақамҳо ва дигар чораҳое ки андешида шудаанд дар ин муддат ба манфиати на бозор ҳастанду на иқтисоди кишвар дар умум. хеле хуб. худи ҳамон далеле ки овардем дар оғоз ки даромади бозор аз соли 13 ва соли 19 ҳама сола ҳисоби миёна $50 миллион кам мешавад. худ нишондиҳандаи он аст, тасдиқи он аст ки чораҳое ки андешида мешаванд чораҳои воқеӣ нестанд. он чораҳое ки андешида мешаванд бештари вақт бар зидди сиёсатгузории давлатӣ равона гардиданд, хоҳ тасодуф бошанд, хоҳ барқасдона. ина мутахассисот муайян намоянд. аки асомиддин, хеле хушҳолам ки шумо дар ин ҷо ҳастед. На ҳама вақт шумо дар душанбе шумо ёфтан мумкин аст. дар ёдам аст ки мумкин зиёда 6 сол пеш шумо бо шодравон Константин Бондаренко, роҳбари собиқи ман, як мактуби аналитикӣ ё таҳлилӣ навиштед оид ба агар ЕКЦ ба замони тоҷикӣ маркази ягонаи коммуникатсионӣ қабул шавад, ба кадом оқибат метавон расонда, ҳам ба соҳа, ҳам ба худи иқтисодиёт, ва якчанд далелҳоро пешниҳод кард ки ин хеле хуб намешавад барои худи соҳа ва иқтисод, алахусус барои худи истифода баранданои интернет ва ҳалқаи мобилӣ, яъне шаҳрвандон. ба фикрам ягон далелҳо ба ин нӯбат гирифта нашуд, ин чиз қабул шуд. Лекин 6 сол гузашт, мо мебинем ки ба кадом натиҷа тонист расондан. қимат шавии арзиши интернет, мобилӣ, паст шудани худи сифати ин хизматрасонӣ. биё аз дигар тараф бинем, ягон бартарӣ дорад ҳамин ташаббуси маъмурӣ, агар гӯем, ё ҳама он чизе ки гуфтан навходар худ буд. биёед таҳлил мекунем дар мисоли якчанд далелҳо таҳлил мекунем то кадом андоза бо такя ба якчанд далелҳо то кадом андоза маркази ягонаи коммуникатсионӣ ба ҳадафи худ расид. ҳадафи асосии ҳамин марказ ки аз соли 2005 ҳамчун лоиҳа тавлид шуд ва 2006 ба ҳукумат пешниҳод гардид. давоми якчанд сол пешниҳод мешуд ба ҳукумат ва ҳукумат онро таҳлил карда ғайриқонунӣ дар меёфт ва оқибат дар соли 2015 ин лоиҳа пинҳонӣ муаррифӣ шуд ба ҳукумат ва бо қарори ҳукумат 3 декабри 2015 қабул гардид. ва ҳадафи асосияш ин мубориза бар зидди трафики пӯшида буд, сери трафик ба истилоҳ пӯшида буд ки асосан дар бозори алоқаи овозӣ рух медод. то кадом андоза ҳамон бозори алоқаи овозӣ имрӯз даромади бештар ба даст овард. модом ки даромади умумии бозор ҳамасола ҳатто пас аз таъсиси марказ аз таназзул аз афтидан боз намонд, маркази ягонаи коммуникатсионӣ аллакай аз соли 2017 фаъол аст. фаъол шуд. аз оғози 2017 фаъол шуд ва давоми 3-4 соли охир бозор ба чӣ дастовардҳо расид? кам шудани даромади бозор нишондиҳандаи он аст ки марказ ба манфиати бозор нест. далели дигар барои таъмини амнияти иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон дар худи қарори ҳукумат низ ҳамин банд оварда шудааст. бубинед, то ба фаъол кардани маркази ягонаи коммуникатсионӣ ҳар як оператори алоқа дар кишвар литсензияти танзимгари соҳаи алоқа дар доираи қонуни амалиётҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди шабакаи худ дастрасии ниҳодҳои қонунгузору ниҳодҳои амниятиро таъмин кардаанд. хато накунам аз соли 2012 ин ҷониб ё ки пештарам дастрасӣ ба ҳамун трафике ки ба ватан медарояд ва мебарояд аллакай ҳаст барои мониторинг кардану таҳлил кардани. яъне ин лозим набуд. агар лозим мебуд, бубинед, 3 маротиба соли 2006, соли 2008 ва соли 2012 хато накунам ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон комиссияи махсус ташкил кард ва ҳар се маротиб комиссия
ин лоиҳаро лоиҳаи маркази ягонаи коммутатсиониро зидди қонун дарёфт. агар аз нигоҳи амнияти боз ҳам иттилоотӣ гирем ки яке аз ҳадафҳои таъсиси лоиҳа он аст, боз ҳам аз нигоҳи консепсияи амнияти иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон банди 1-2 таҳдидҳо ба амнияти иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон, худи маркази ягонаи коммутатсионӣ ин худ таҳдид аст. бибинед, нобакорҳо ё ки хакерҳо медонанд ки ба кадом марказ, ба кадом нуқта бештар зарба зананд то интернети Тоҷикистон дар як муддати муайян аз кор монад. вариантҳои гуногун пешниҳод шуда буданд ки яъне шарт нест ки ҳамин марказ ба таври бобоӣ, ба таври анъанавӣ дар ягон бино, дар ягон мавқеи ҷуғрофӣ ё ҷисмонӣ сохта шуда бошад. чунин марказ метавонад виртуалӣ бошад, чунки худи интернет аз ҷамъи шабакаҳост. шабакаҳои гуногуни операторон ба ҳам доду гирифт доранд ва худи ҳамин марказам тавассути як хат бо он марказҳо метавонист ба худи шабакаи операторон пайваст шавад ва трафикро пайгирӣ кунад, назорат кунад. дар ҳолате ки агар ки виртуалӣ мешуд, заифӣ кам мешуд. заифӣ кам мешуд, чунки ҳар як операторе ки ҳаст худ бо ҳамон шабакаи худ боқӣ мемонд, бо канали, на ҳамаи операторон, лекин 4 ё 5 операторе ки канали мустақими дастрасӣ ба интернети глобалӣ доштанд, бо ҳамон канали худ боқӣ мемонданд ва таъмини амнияти шабакаву канали худро ба зиммаи худ доштанд. имрӯз операторони дигар операторони бозори ватанӣ ки бояд қайд намуд ки аз нигоҳи иқтидор, зарфияти инсонӣ ва технологӣ, техникӣ аз Тоҷик Телеком болотаранд, баландтаранд, зарфиятшон баландтар аст, пӯшида нест. онҳо масъули таъмин намоянд амнияти шабакаи худро, шабакаи ширкати худро. мумкин гуфтан ки эҳтимоли ҳам хеле хатарҳо зиёд ҳастанд. мисол эҳтимол зиёд аст. тавре шумо қайд кардед, осебпазирӣ зиёд аст. бубинед, хатар метавонад вуҷуд дошта бошад, риск метавонад вуҷуд дошта бошад, лекин ба мо метавонад таҳдид накунад агар осебпазирӣ вуҷуд надошта бошад. дар ҳолате ки осебпазирии мо зиёд аст, хатарҳои гуногун ба таҳдид табдил меёбанд. дороиҳои рақамии моро медузданд ё хароб мекунанд ё маълумотро мешикананд. на танҳо маълумот, дороиҳои рақамии мо, ҳам маълумот, ҳам додаҳои шахсӣ, ҳам аккаунтҳо, ҳам серверҳое ки дорем, баъзаи додаҳое ки ҳаст, ҳамаи инҳо дороиҳои рақамӣ ҳастанд. чӣ аз корбари оддӣ бошад, чӣ аз ширкат бошад, чӣ аз ниҳодҳои гуногуни давлатӣ бошад ки ба мардум хизматҳои давлатиро мерасонанд. ҳама ин дороиҳои рақамии мост. ва агар осебпазирӣ дар шабака зиёд бошад, дороиҳои мо зери хатаранд. якам мавзӯъ дигар мекунем дар бораи як лоиҳаи кассе диҷиталӣ ё кассе рақамӣ агар гӯем ҳаст, кассе мисол энергетикӣ. ин як лоиҳа аст ки пайваст кардани мисол давлатҳои осиёи ҷанубиро бо Тоҷикистон ва Қирғизистон гузарондани мисол як хати интернети оптикӣ ё ойнавӣ, ба фикрам ойнавӣ оптикӣ нури нахӣ ё оптикӣ, нури нахӣ, дуруст. якчанд таҳлилгарон, яъне коршиносон гуфтанд ки ин хеле хуб мешуд. яке аз ба расидани ҳадафи баромадан аз гумбасти коммуникатсионӣ. агар физикӣ ё мисол хеле мушкил аст баромадан, ё мушкил аст, хеле қимат ё вақт талаб мекунад, баромадани мисол виртуалӣ ба дигар ҷо осонтар ва тезтар метавонад гузарондан. чӣ хел шумо ҳамин баҳо метиҳед? ба фикрам бисёр мегуфтанд дар бораи кассе рақамӣ, лекин якчанд ба фикрам мушкило пайдо шуданд дар ин амалгузарони ин сиёсатгузории рақамӣ. мутаассифона чунин камбудиҳо ҷо доранд, заифиҳо пайдо шуданд ва ин боиси он гардид ки Тоҷикистон гарчанде яке аз кишварҳои калидӣ буд дар оғози лоиҳа аз соли 2016, лоиҳаи Digital Kassa, лекин аз охиринҳо шуда ба ин лоиҳа ворид гашта истодааст. хушбахтона ворид гаштем, лек чанд муддати пурқиматро аз даст додем.
лекин Тоҷикистон ҳамчун кишвари тавлидкунандаи Каса ҳазор, шумо бисёр хуб қайд кардед азизҷон дар бораи Каса ҳазор ки лоиҳаи энергетикӣ аст ва Тоҷикистон яке аз ташаббускорон ва яке аз таҳиякунандагони ҳамин лоиҳа аст. мо бояд ба монанди ҳамин лоиҳаҳо истиқбол гирем. Каса ҳазор лоиҳаи энергетикӣ ки кишварҳои Осиёи марказиро ба кишварҳои Осиёи ҷанубӣ пайванд мекунад барои фурӯхтани энергетикаи тоза, энергетикае ки ба истилоҳ сабз. дар радифи ҳамин Каса ҳазор диҷитал касса пайдо шуд. Яъне ҳадафи диҷитал касса пайванд кардани кишварҳои Осиёи марказӣ ва Осиёи ҷанубӣ ба ҳамдигар тавассути шабакаи фарохнавор, ба истилоҳ ширакаполосный. ҳадафи дигар пайванд кардани ин кишварҳо ба мустақиман ба хати зери обии, зери уқёнуси нури нахии интернет ки ин имкон медиҳад кишварҳои Осиёи марказӣ, аввал хусус кишварҳои ҷанубии Осиёи марказӣ аз монополияи ҳамсояҳои шимолии худ ба мисли Қазоқистону Русия халос шаванд. аз монополия ба расидан ба марказҳои интернетӣ, ба шабакаи интернет вусъат додани муносибат байни кишварҳои Осиёи марказӣ ва Осиёи ҷанубӣ ба кишвари транзитӣ табдил меёбем. Транзити телекоммуникатсионӣ ки яке аз ҳадафҳои авлавиятноки ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ҳадафи дуюми стратегии Тоҷикистон ин баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ ва табдил додани кишвар ба ҳастаи рақамӣ ёки ба маркази коммуникатсионии минтақа аз ду бахш иборат аст. бахши якум коммуникатсияи нақлиётӣ бошад, бахши дуюм телекоммуникатсия аст. ин боз ҳам дар стратегияи рушди миллии 2030 ба хубӣ қайд гардидааст. қадами аввали лоиҳа ин пайванд кардани се кишвар буд: Афғонистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон. азбаски Қирғизистон бо Афғонистон сарҳади мустақим надоранд, сарҳади бевосита надоранд, Тоҷикистон мавқеи бисёр калидӣ дошт. Барои пайванд кардани ин ду кишвари лоиҳа нақши Тоҷикистон ягона буд, нодир буд ёки беҳамто буд. То оне ки Ӯзбекистони ҳамсоя аз лоиҳа огаҳ гашт ва омӯхт ва дар як муддати бисо кӯтоҳ вориди лоиҳа гашт дар соли 2017. яъне як имконияти рақобатпазирро ма аз даст додем. бале, заиф кардем ёки аз даст додем гуфтан мумкин аст. яъне мавқеи бисёр ҳам хуби сабқатпазирӣ ё рақобатпазирии худро дар минтақа заиф кардем. ана мо кай дохил шудем ба ин лоиҳа расман? оя мо метавонем расондан ба он ҳадафҳое ки ҳаст? бубинед, аз оғоз мо гуфтем ки масъалаи асосӣ дар танзими телекоммуникатсия, танзими интернету муносибатҳои навӣ пайдо мешавад, масъалаи сиёсатгузорист. яъне танзимгари як соҳа ёки якчанд танзимгар ки худ ниҳодҳои иҷрокунанда, ниҳодҳои мақомоти иҷроияи давлатиянд, онҳо танҳо ба татбиқи сиёсат машғуланд. онҳо тамоми имконияту таҳдидҳои сиёсатгузориро ёки чунин лоиҳаро дида наметавонанд. аз нигоҳи соҳаи худ муносибат мекунанд. лекин дар ин ҳолат лоиҳаҳо ба мисли диҷитал касса ин тамоми соҳаҳо, тамоми соҳаи саноати ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бар мегирад. бинобар ин тасмимҳое ки дар ин сатҳ гирифта мешаванд бояд дар сатҳи як ниҳоде гирифта шавад ки ба ягон соҳа побанд нест. ниҳоде ки манфиати миллиро аз ҳама манфиати дигар соҳаҳо болотар гузошта ва дида метавонад. ва чунин ниҳод вуҷуд дорад. яъне марказ, фарз кардем яке аз ин ниҳодҳо ин шӯрои технологияи иттилоотии коммуникатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки ҳадафи асосии таъсиси шӯро ҳанӯз аз феврали 27 феврали 2006 ин татбиқи ҳадафмандонаи стратегияи давлатии технологияи иттилоотии коммуникатсионӣ барои рушди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки татбиқи технологияро дар тамоми соҳаҳо ба инобат мегирад, идора мекунад ва назорат мекунад. мутаассифона шӯро чандон фаъол нест. танҳо ду ҷаласае ки шӯро гузаронида буд дар соли 2011
ба ҷуз аз ин ҷаласаҳо дигар ҷаласа набуд. хушбахтона дар оғози сол дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ташаббусе дастуре дода шуд барои таъсиси агентии технологияи инноватсионӣ ва иттилоотӣ дар иттилоотӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Агар чунин ниҳод таъсис дода шавад дар ҳамин сол, фикр мекунам масъалаҳои сиёсатгузорӣ аз ҷумла татбиқи диджитал касса ё назорати татбиқи диджитал касса бояд ба зиммаи чунин ин агентӣ гузошта шавад. боз ҳам мехоҳам гуфтам ки агар ҳамин агентӣ ба ягон соҳаи мушаххас побанд набошад ва тамоми соҳаҳои иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистонро ё тамоми саноати ҷумҳурии Тоҷикистонро аз нигоҳи манфиати миллӣ дида тавонад ва ҳамоҳанг сохта тавонад. дар он сурат манфиатҳои зиёде аз диджитал касса мо рӯёнда метавонем. боз ҳам арз кардем бошад фаъолона метавонем иштирок карда дар татбиқи ин лоиҳа, чӣ дар кишвари худ, чӣ дар минтақа ва нақши ва мавқеи бозори ватании телекоммуникатсиониро мустаҳкам карда метавонем. ташаккури зиёд. акай Асомиддин, биёед дар бораи масалан ҳамун идеяи шумо суҳбат мекунем. ин яъне ки ҷалби корпораtsiyaҳоро барои сохтани марказҳои коркарди додаҳо дар баландкӯҳҳои Тоҷикистон. умуман чӣ тавр ин корро кардан мумкин аст? бале, чунин як идея, чунин як ғоя солҳост ки чарх мезанад дар фазои андешаҳо ё фазои иттилоотиву маҷозии ҷумҳурии Тоҷикистон. пешниҳод чунин буд ки дарраҳое ки дар баландкӯҳҳо дар худи баландкӯҳҳо не, дар дарраҳое ки мо дорем бисёр ҳам микроклимати бисёр созандаанд барои сохтани маркази коркарди додаҳо. ҳам аз нигоҳи фарз кардем чангу ғубор тозаанд ва ҳам аз нигоҳи таъмини об фароҳам аст. чунки об барои чунин марказҳо бисёр муҳим аст. дар баробари он ки аз кардем ширкатҳои фаромиллӣ сол ба сол кӯшиш менамоянд ки аз он барқи истифода баранд ки аз ҳисоби ба истилоҳ барқи сабз аст. яъне фарз кардем дар мисоли кишвари мо аз об истеҳсол мешавад. дар баробари ин барои таъмини муҳити созанда ё микроклимати ҳамин марказҳо дар атрофи онҳо бояд об чарх занад. коршиносони амрикоӣ ҳисоб карданд ки агар иқтидори чунин марказ 15 мегаватт бошад, барои таъмини микроклимат 80 миллион галлон об дар соли зарур аст. ин идея ҳаст, лекин барои ҷалб кардани ширкатҳои фаромиллӣ ки дар саросари олам марказҳои худро доранд ва онҳо ҳавасманди, бозам мегӯм, энергетикаи сабз ҳастанд ва ҳавасманди муҳите ҳастанд ки чандон хароҷоти зиёд талаб намекунад барои таъсиси чунин марказҳо. дар баробари ин онҳо ба он аз нигоҳи соҳибкор ки ҳастанд, пеш аз ҳама аз нигоҳи сиёсатгузории андоз назар медозанд ба кишвар. то кадом андоза сиёсати андози кишвар ҷолиб аст ва имтиёз пешниҳод менамояд барои чунин ташаббусҳо. агар кишварҳои минтақаро муқоиса кунем, аз нигоҳи андозбандӣ Қирғизистон имкониятҳои бештар дорад. агар барои ҷалби чунин ширкатҳо, барои ҷалби инвеститсияҳо, барои таъсиси ин гуна марказҳо, чунки дар соҳаи телекоммуникатсионӣ онҳо имтиёз доранд ва ҳамзамон андози умумӣ барои соҳибкорон камтарин аст, пасттарин аст дар минтақаи Осиёи марказӣ. барои ҷалби он ширкатҳо бояд дар баробари он ки мо муҳити
хуби ҷуғрофӣ дорем, энергетикаи сабз дорем ва бояд сиёсати хуби андозбандӣ дошта бошем. Яъне на танҳо аз иқлими вобастагӣ дорад, балки боз дар ин ҷо андоза месаст. Андоза месад, яъне ҷолиб бошад. Дуруст қайд кардед. Агар сиёсати андозбандӣ ё худи андозбандӣ агар ҷолиб бошад барои соҳибкорони ҳамватанӣ ва ҳамхориҷӣ, дар он сурат ҳавасмандии он ширкатҳо зиёд мешавад ва ниҳодҳои гуногуне ки ҳавасманди боло бурдани фазои инвеститсионӣ ҳастанд, онҳо метавонанд чунин ширкатҳо пешниҳод намоянд то маркази коркарди додаҳои худро дар Тоҷикистон созанд. шумо фикр мекунед ки ин шарти асосӣ аст? Бе ин ягон касро мешавад мисол тасаввур кунем Google ё ширкати Amazonро ки марказҳои додаҳо ё серверҳои калон доранд дар ин ҷо, мисол дар кӯҳҳои Мурғоб, ҷое ки хунук аст ва ҳавош хеле тоза аст, даъват кунем, яъне имтиёзи махсус барои ин ширкатҳо кунем, на иваз кардан ё на гузародан ислоҳоти андозӣ. Мисол фикр мекунам басо мушкил аст. ҳамчун истисно. Агар ягон шаҳрванди Тоҷикистон роҳбари ин ширкатҳо шавад, шояд дар сурати дар акси ҳол роҳи осони ҷалби онҳо ин аз фазои хуби, фазои ҷолиби андозбандӣ аст. То дар он сурат онҳо шояд ҳавасманд шавад. Пеш аз ҳама ин бояд ташаббуси худи мо бошад. Мо ҳамчун кишвари дар замони иқтисоди анъанавӣ дар канори дунё будем ва аз нигоҳи ҷуғрофӣ заминбастаем, бумбаст, хушки бумбаст ҳастем, роҳи мустақим ба марказҳои бозорҳои минтақаву ҷаҳон надорем, роҳҳои баҳрӣ надорем. аз фарогир шудани интернет, аз афзудани технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ бояд боз ҳам истиқбол гирем ва ҳарчи бештар, ҳарчи метавонем абарфаъолона он технологияро татбиқ намоем барои мустаҳкам кардани мавқеи бозори ватанӣ дар фазои глобалӣ, барои дастрасӣ ба марказҳои бозорҳои глобалӣ ва сохтани ҳамон марказҳо дар бозори дар ватани худ, дар фазои иттилоотии худ. Ин чиз имрӯз имконпазир аст. Ман доим дар баҳсҳо, дар суҳбатҳо мегӯям ки ду роҳе ҳаст. Мо ҳоло ҳам дар канори, агар интернетро ҳамчун уқёнус тасаввур намоем, мо дар канори уқёнус ҷойгир ҳастем, дар канори об. Ва бинобар ин ҳар як камбудӣ, ҳар як ифлосӣ, ҳар як норасоии ҳаст дар канори об аст, албатта дар маҷро нест, дар маҷрои асосӣ. Ва барои аз ҳамин камбудиҳо, аз он заифиҳое ки интернет аз орӣ нест, аз онҳо эмин бимонем, роҳи асосӣ ин ба маҷро наздик шудан аст ва ду роҳи ба маҷро наздик шудан дорад. Якеш роҳи боз ҳам анъанавӣ, Тоҷикистонро аз нигоҳи ҷуғрофӣ бардошта бурдан ба маркази ягон Калифорния, Аврупо ё ҳамсояи Кореяи Ҷанубӣ ё Сингапур кардан, ки ин имконнопазир аст. Ва роҳи дуюм ин овардани ҳамон маҷро ба Тоҷикистон. Овардани маҷро ба Тоҷикистон бисёр осон аст. Якумаш ки интернет, табиати интернет ҳамин чизро мепарастад, ки муносибатҳои бисёр ҷониба ва аз тавассути шабакаҳои рӯзафзун шуморашон зиёданд, тавассути шабакаҳои гуногун. Ва боз ҳам мо аз нигоҳи боз ҳам сиёсати давлатӣ ҳадафи дуюми стратегӣ дорем, ки табдили додани Тоҷикистон ба маркази транзити коммуникатсионии минтақа аст, ё ки ҳастаи телекоммуникатсионӣ ҳаст. Ва ин ҳадаф моро водор мекунад ки ҳамон маҷроро ба Тоҷикистон биёрем. Ва роҳи хуби овардани маҷро бунёди фазои мусоиди андозбандӣ аст, ки то ин ки ҳам ширкатҳои фаромилӣ ҳавасманди ҷо додани марказҳои худ дар Тоҷикистон шаванд, ки ин маҷроро ба осонӣ мебиёрад, ва ҳам ширкатҳои ватанӣ ки дар индустрияи иттилоот ё технологияи иттилооти коммуникатсионӣ фаъолият доранд, рақобатпазир бошанд, на танҳо дар сатҳи бозори минтақа, балки дар сатҳи бозори глобалӣ.
ва таҷрибаи гузаштаи бозори мо нишон дод ки ширкатҳои мо метавонанд дар воқеъ дар сатҳи бозори глобалӣ рақобат кунанд. далелҳои зиёде дорем. далелҳои аз Тоҷикистони соҳиб истиқлол аст ки то соли 2013-14 дастовардҳои хубе доштем дар сатҳи ин бозорҳо. яъне ки аз ин мебарояд агар андоз на он қадар гарон бошад он киштиро сохтан мумкин аст то ин ки бале ба гуфтаи устод Рудакӣ киштие соз то бадан гузарӣ. ман фикр мекунам ки мумкин ки яке аз сабабҳое ки яъне сабаб не ҳамчун теория назарияи ман хеле аст ки версия ман хеле ки Тоҷикистон хеле нигоҳ мекунад ба чӣ рӯй дода истодааст дар давлатҳои ҳамсоя. Мисол агар дар он ҷо ягон чиз сар кунад, ягон ташаббус, мо кӯшиш мекунем онро вай кунем, такрор кунем ё дарёб кунем ки яъне ин ҳамчун як стимул, яъне ҳамчун ҳавасмандӣ як он чизе ки тела мекунад монро. Агар ягон чи дигаргунӣ нашавад дар атрофи мо ҳам хеле мешнем. Шумо розӣ ҳастед ба ҳамин, яъне чизи стимули беруна моро водор мекунад ки бинем мо чӣ ва ё фарқият дорем. Баъд ин ҳамчун як мумкин психологии одамӣ бошад. розӣ ҳастам, мутаассифона чунин аст. аз дарун яъне ин ташаббус пайдо намешавад. гарчанде ҳамчун кишвари боз ҳам заминбонбаст ё ки аз нигоҳи ҷуғрофӣ маҳдудиятҳои зиёде дошта ва асрҳо шояд як асрам гӯем агар дастнигар будан аз ҳамсоя кишварҳо худ далели он аст ки мо бояд абарфаъол бошем, басо фаъол бошем барои татбиқи имкониятҳои технологияи наве ки доди худо аст, барои мустаҳкам кардани мавқеи худ. Яъне боз ҳам мегӯям, бибинед таҷрибаи соли 2002 бозори ватании интернети Тоҷикистон бо ширкатҳои фаромиллӣ дар Афғонистон сабқат кард ва яке аз ширкатҳои ватанӣ ғолиб омад барои содир кардани таҷриба ва дониши ватанӣ ба Афғонистон барои таъсиси интернет провайдери аввалини афғонистонӣ. яъне ин нишондиҳандаи он аст ки донишу зарфияти ширкатҳои ватанӣ дар он замон баробари ширкатҳои байналмилалӣ буданд ки тавонистанд ғолиб оянд ва дар таъсиси интернет провайдери аввалини ҳамсояи кишвар сангузор бошанд. Сипас соли 2005 дар қатори 17 кишвари олам Тоҷикистон формати 3G-ро фаъол кард. аз нигоҳи тиҷоратӣ, фақат барои санҷиш не, аз нигоҳи тиҷоратӣ фаъол кард. соли 2008 формати 3.5G WiMAX-ро фаъол кардем. ки аз аввалинҳо будем дар миёни кишварҳои муштаракулманофеъ. соли 2012 моҳи октябр баъд аз Ӯзбекистон 4G LTE формати LTE-ро фаъол карданд бозори тоҷикистонӣ. ҳамаи он нишондиҳандаи он аст ки зарфияти инсонӣ ва энтузиазми ширкатҳои ватанӣ мерасад барои ташаббус нишон додан ва пешқадам будан, на танҳо пайгирӣ кардани таҷрибаи кишварҳои ҳамсоя, балки ба онҳо таҷриба нишон додан ки бубинед технология чӣ имкониятҳо дорад. дигар агар ба хотирам омад, яке аз равандҳое ки дар бозори ватанӣ басо фаъол буд аз соли 2006 ё 7 системаҳои пардохт. замоне хотир бошад, соли 2012 мо вақте таҳлили бозорро карда будем, зиёда аз 25 ширкати дар бозори ватанӣ ба низоми пардохт машғул буданд ва ин ба он овард расонд ки якчанд ширкатҳои ватанӣ дар кишварҳои ҳамсоя ба мисли Афғонистону Чину яке аз кишварҳои Осиёи ҷанубӣ ширкати худро кушоданд. ширкатҳои ватанӣ таҷрибаи худро яъне дар он бозорҳо рақобат мекарданд. ширкатҳои тоҷикистонӣ бале бизнеси худро пеш мебурданд. ин нишондиҳандаи тасодуфӣ нест. ин нишондиҳандаи он аст ки бозор чунин зарфияти дар худ дошт то андозае ки ширкатҳо гуфтанд мо метавонем дар дигар кишварҳо низ фаъол бошему бизнеси худро пеш барем.
наметавонам ин саволро ба шумо натиҳам. Шумо ҳоло дар ҷумҳурии Қирғизистон фаъолият доред, кор мекунед ва зиндагонӣ мекунед ва метавонед муқоиса кунед дар соҳаи телекоммуникатсион ва интернет чӣ фарқият дорем, аз кадом ҷиҳатҳо онҳо бештар рафтан. ба фикрам ин хеле вай аст. маълум аст ки якчанд қадам на танҳо барои ки фазои мисол андозӣ ё соҳибкорӣ хеле беҳтар аст. як саволи оддӣ дорам, ҳамчун мисол истифодабарандаи интернет, ҳамчун беҳрӯз, ҳамчун аксарияти шунавандарои мо, чаро мисол ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон мисол аз як фурӯшандаи бузург мехарад, мисол аз Русия ё Қазоқистон, ҳамон трафикро, ҳамон интернетро, лекин дар Қирғизистон мисол Бишкек суръаташ хеле хуб аст, арзонтар аст ва ҳамон чизе ки мо мехарем Тоҷикистон ва ширкати тоҷикӣ сустар аст ва гаронтар аст. агар сабаб танҳо дар андоз аст ё на танҳо? ҷавоби кӯтоҳ, танзими нисбатан холисонаи бозор аст. танзими бозор барои баланд бардоштани рақобатпазирии бозор, барои ҳифз кардани рақобатпазирии бозор ба роҳ монда шудааст. яъне танзими бозор аз нигоҳи манфиати миллӣ гуфта, шояд шунавандагон баъзе нодуруст фаҳманд, сухан дар бораи як ширкат намеравад, сухан дар бораи он аз нигоҳи, агар боз консепсияи амнияти иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон гирем, манфиати миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ин манфиати тавозуни манфиатҳои шахсият, ҷамъият ва давлат аст. аз нигоҳи агар манфиати миллӣ бозор ба танзим дароварда шавад, дар он сурат Тоҷикистон имкони хубе дорад ки аз кишварҳои ҳамсоя ҳатто пештар гузашта равад. дар Қирғизистон яке аз бартариҳо ҳамин аст ки танзими бозор нисбатан, намегӯм ки мутлақ аз нигоҳи манфиати миллӣ аст, нисбатан ба манфиати миллӣ софдилона муносибат мекунанд ва тавре шумо гуфтед фазои андозбандӣ мусоид аст барои ҷалби сармоягузорӣ ширкатҳои ватаниву хориҷӣ ва якчанд имтиёзҳое вуҷуд дорад. Масалан, агар гирем фазои имтиёзҳоро барои парки технологияҳои баланд, парки технологияи навин, High Technologies Park. ҳама резидентҳо ширкаткунандагони ин парк ки фазои дар ягон бино вуҷуд надорад, фазои маҷозӣ аст, аз андозбандӣ то соли агар 14-15 бошад то соли 29 аз андозбандиҳои гуногун озод ҳастанд. ин ба он боис гардид ки бештари барномасозон, бештари ширкатҳое ки ба фурӯши хизматрасонӣ ва маводи IT машғуланд, аз минтақа ҳам хоҳиши он карданд ки резиденти он парк бошанд ва даромади парк сол ба сол афзуда истодааст. маблағгузорӣ алалхусус аз Қазоқистони ҳамсоя ба он парк ба сол назаррас аст. коршиносони ватанӣ ҳам аз Тоҷикистон низ узви он резиденти он парк ҳастанд. бибинед, на танҳо соҳибкорони қирғизистонӣ, балки соҳибкорони минтақа низ ҳавасманди ворид шудан ба он парк ҳастанд ки худ нишондиҳандаи он аст то кадом андоза мусоид аст фазои парк. ва дигар бартарии он кишвари Қирғизистон дар он аст ки дар он якчанд ширкатҳо дар бозори Қирғизистон якчанд ширкатҳо ба ҳам рақобат доранд, сабқат доранд, чӣ дар хизматрасониҳои ватанӣ ва чӣ дар хизматрасониҳои транзитӣ, яъне тавассути Қирғизистон транзит кардани интернет ба кишварҳои ҳамсоя ба мисли Тоҷикистону ҳатто тавассути Тоҷикистон ба Афғонистон. онҳо бисёр фаъол ҳастанд ва мунтазам дар пайи рушд додани ҳамин каналҳои транзитӣ ҳастанд. аз чор тарафи кишварашон, аз Қазоқистон, аз Чин, Узбекистон ва ҳатто аз Тоҷикистон ҳам бибинед истифода мебаранд барои транзит кардани интернет ба Афғонистон.
اگر از امیدیم در فرجام صحبتی ما یک سوال دیگر داشتم به شما. نظر شما عموما در اویدی ماس این ساحه در تاجیکستان چگونه است؟ آینده هست؟ وابسته است. من خود اصلا خوشبین هستم، لیکن وابسته است از اون تصمیم هایی که گرفته می شوند. ببینید یک مشکلی که در بازار تلکومونیکاسیونی تاجیکستان وجود دارد، این یک خلای وجود دارد، فرقیت خلا بین سیاستگذاری و قانونگذاری ساحه تکنولوژی اطلاعاتی کمونیکاسیونی و تطبیق این سیاستگذاری و قانونگذاری در عمل. اگر تحلیل کرده چاره‌هایی که اندیشیده میشوند در عمل، اگر تحلیل کرده شوند، باوری دارم بیشتری اون چاره‌ها برخلاف ماده‌های هم قانون هستند و هم بندهای سیاستگذاری هستند، یعنی هدف‌های سیاستگذاری هستند. اگر زم استراتژی دولتی تیک برای رشد یا کنسپسیای امنیتی اطلاعاتی جمهوری تاجیکستان یا کنسپسیای اقتصادی رقمی در جمهوری تاجیکستان، چه هدف‌های یا استراتژی رشد ملی 2030 تاجیکستان، بس هدف‌های عالی همتانند و عمل‌هایی که اونها طلب میکنن برای رسیدن به اون هدف‌ها بس جالبند، هم از نگاهی کدام کارشناس و هم از نگاهی شهروند بسیار دلگرم کننده هستند. لیکن در عمل چاره‌هایی که اندیشیده میشوند اونا بیشتری وقت برخلاف همون هدف‌ها هستند. انا همین خلا اگر تا اندازه محکم شود، از بین بردنش شاید در سالهای نزدیک وجود ندارد، لیکن تا اندازه محدود شود، همون خلا فرقیت کم شود، اون چیزی که در سیاست دولتی هست در عمل همون برای رسیدن به همون سیاست تطبیق گردد، در آن صورت تاجیکستان امکانی خوبی دارد که یکی از کشورهای پیشرفته نه تنها منطقه و حتی بیرون از منطقه هم در تطبیق تکنولوژی اطلاعاتی کمونیکاسیونی در ساحه‌های گوناگون داشته باشد. اگر همین خلا باقی ماند و باز هم وسیع شود، در آن صورت ما دستنگری کشورهای دیگر میمانیم. در اینترنت هم ببینید از نگاه جغرافی ما زمین بست هستیم و باقی میمانیم و در همین حالت ما امکانی خوبی داریم که از اینترنت که طبیعتش بسو جالب است برای کشورهای مثل تاجیکستان، چون که امکان میدهد نوابسته از موقع جغرافی موقع اقتصادی در یک مدت کوتاه از استعمال کننده به استحصال کننده گذاریم و باز هم تجربه بزرگ وطنی همین چیز رو اثبات کرده است. اگر انا همین امکانیت اینترنت رو ما استفاده برده توانیم، در همون حالت ما از دستنگری که در اقتصادی عنعنوی اقتصاد آنالوگی داشتیم از اون رها میابیم و با استحصال کننده میگذاریم، هم برای نیاز خود هم برای نیاز کاربران از کشورهای گوناگون منطقه و جهان. اگر ما این امکانیت رو استفاده نبریم، این امکانیت به تهدید تبدیل می‌یابد و موقع ما در فضای سایبری همون دستنگارانه میماند. از زمین بمب است ما میگذاریم به سایبر بمب است، به جای آنکه از زمین بمب است گذاریم به سایبر آزاد، به سایبر گشود، به سایبر فعال، باز هم میگذاریم میمونیم در همون موقع دستنگری خود. حالان که برای ما باید همین چیز واضح باشد، روشن باشد از روزی اول، چون که ما شعر دوست که هستیم و میراث ادبی خود رو بسیار خوب از یاد میدونیم و امیدوارم که پیگیری خواهیم کرد، در عمل تطبیق خواهیم کرد. بسیار گفتند که توانا بود هر کی دانا بود، فردوسی بزرگ. اگر در واقع ما همین فردوسی را دانیم، عصری آمده است که توانایی از دانایی است، نه از اسلحه و نه از ارتش بزرگ و نه از صناعت وزنین و صناعت حربی، بلکه از
тақвият додани зарфияти инсон. ин ҷаҳонро нигар бо чашми хират. Чашми хират имрӯз интернет ба чашми хират табдил ёфтааст. Мо имкон дорем ки тавассути интернет бозам мегӯям мавқеи худро мустаҳкам намоем. маҷрои интернетро ба Тоҷикистон биёрем ва мавқеи бозори ватаниро дар бозори глобалӣ мустаҳкам намоем ва чизе касе ба мо халал намерасонад ба ҷуз аз маҳдудият дар интеллекту дар зарфияти худи мо, дар андешаронии худи мо. Агар мо ҳаросем ки Тоҷикистон кист ки даъвои бозингари ҷаҳонӣ мекунад, дар он сурат ва чизе ноил шуда наметавонем. лекин агар наҳаросему, фарз кардем Тоҷикистони соҳиби истиқлол ба дастовардҳои ноил гашт ки кишвари бузурге ба мисли Шӯравӣ ё намехост кардан ё ки карда натавонист. худи ҳамин роҳҳоро бинед, нақбҳоро бинед. боз ҳам таҷрибаи худи бозори телекоммуникатсионии ватанӣ нишондиҳандаи он аст ки мо аз кишварҳои пешрафтаи Шӯравӣ, собиқ Шӯравӣ пешқадамтар будем ва буда метавонем. хеле хуб. ташаккури зиёд ака аз умедем ки имрӯз меҳмони барномаи мо гаштед. бениҳоят хушҳол ҳастем. сипос бори дигар. дӯстони азиз, ёдрас мешавам ки подкасти имрӯзаи мо бо дастгирии бунёди Фридрих Науман ва Институти ҷамъияти кушода бунёди Мадад дар Тоҷикистон омода шудааст. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед.